фарзанди ба нангу номус имрӯз дар ҷустуҷӯи падар аст. дар ғарибӣ дар шаҳри Екатеринбург ду фарзанди ҳамин бародар дар кофтукову дар ҷустуҷӯи падари худ баромадаги ҳастанд ки чанд сол шудааст аз худ ягон хабаре нест. касе ки маълумот дошта бошад марҳамат ба ҳамин номерои фарзандашон занг занед. падари азиз, агар ин суратҳоро худатон бинед, илтимос аз худ ба фарзандони худ хабар диҳед. дар ҷустуҷӯи шумо аст дар шаҳрҳои ғариб. фарзанди бо нангу номус дар ҷустуҷӯи падар аст. падари меҳрубон дар ҳар куҷое ки бошед ба ҳамин номеро илтимос ва хоҳиш, касе ки маълумот дошта бошад ба ҳамин номеро занг зада албатта аз худатон маълумот диҳед. ё ки касе ки дар бораи ҳамин падар маълумот дошта бошад марҳамат ба фарзандаш маълумот диҳед ки дар шаҳри ғарибӣ дар шаҳри Екатеринбург ду фарзандаш дар ҷустуҷӯи падари худ аст аз ноҳияи Тоҷикобод. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама каса хуш омадед. раҳмат барои дастгириётон. тамин карда метавонед ёрдамтон мераса. баъд одамое ки ягон хештона гум кардем, ягон шиностона, ягон авлодтона, марҳамат суратотона дар имои ман муроҷиат кунед. номерои ман дар любой видеом ҳастад. марҳамат.
мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед.